толори бар ҳавои маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон давоми 2 рӯз чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштингирӣ байни калонсолонро дар соли 2025 мизбонӣ намуд. дар ин толоре ки тамоми шароити муосири варзишӣ фароҳам гардидааст, замимаи воқеӣ гузошт то ин ки мо як чорабинии сифатан хубро бо иштироки паҳлавонони соҳибноми кишвар бубинем. аз рӯи нақшачорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон дар якҷоягӣ бо Федератсияи куштингирии Тоҷикистон имрӯз дар ин толор чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштингирӣ байни мардон ва бонувон баргузор гашта истодааст ки аз рӯи 7 вазн миёни мардон ва 5 вазн миёни бонувон дар рӯзи аввали мусобиқа 3 вазни мардон ва 5 вазни бонувон хубозмоӣ намуданд ки шумораи кулли иштирокчиён қариб ба 400 нафар мерасад. дар ин барнома мо танҳо рақобатҳои рӯзи аввалро ба таври муфассал таҳлилу баррасӣ хоҳем кард. рӯзи аввал 4 марҳиларо дар бар мегирифт. сараввал рақобатҳои муқаддамотӣ доир шуд ва баъди анҷоми марҳилаи мазкур кушодашавии мусобиқа, баъдан сабқатҳои ниҳоӣ ва дар охир бошад ҷоизасупорӣ барпо гардид. ҳадафи асосии чемпионати Тоҷикистон ин барои дарёфт ва интихоб кардани беҳтаринҳо аз намуди куштингирӣ мебошад. метавон баъди муайян шудани ғолибон як дастаи мукаммалро интихоб ва барои муаррифии кишварамон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар кард. муҳимтарин чорабинии байналмилалӣ дар пешистода ин чемпионати Осиё хоҳад буд ки бори дуюм баргузор мешавад. برگزیدگان این مسابقات در مسابقات بین المللی که در سال 2025 انشالله برگزار خواهد شد اعزام میشن. حالا اونایی که چی داخل جمهوری هست و اونایی هم که خارج از جمهوری هست حتما اعزام میشن. به هر حال این مسابقات کشتیگیری سال به سال داره در رشد میکنه. ما مسابقات قهرمانی آسیا رو داشتیم 2 سال قبل برگزار شد. سال قبل مسابقات قهرمانی جهان رو داشتیم و از در واقع در برنامه‌های فدراسیون جهانی هست که مسابقات قاره‌ای رو برگزار کنه برای هر قاره جدا و هر قطعه جدا و در واقع اینکه روز به روز گسترش پیدا میکنه که این در واقع همت کشور تاجیکستان بود که این ورزش رو به عرصه بین‌المللی معرفی کرد و به هر حال به یک نقطه رسیده این ورزش که باید روز به روز ازش حمایت بیشتری بشه که در سطح بین‌الملل در بیش از 160-170 رشته که دارن در به صورت بین‌المللی دارن کار میکنن جای خودش رو پیدا کنه و به زودی به بازی‌های آسیایی یا بازی‌های المپیک راه پیدا کنه. яке аз паҳлӯҳои муҳим ин адолатона ва холисона ҳакамӣ намудани нерӯсанҷиҳо мебошад ки бояд ҳар як довар ҳолатҳои ба амаломадаро холисона баҳогузорӣ намояд. дар ин чемпионат доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ нерӯсанҷиҳоро ҳакамӣ карданд. барои боз ҳам шаффофтар доварӣ кардани сабқатҳо системаи вар низ ҷорӣ карда шудааст ва ҳар ҳолате ки аз диди доварон дур мемонад баъди такроран санҷидану дидан хулосаи ниҳоӣ бароварда мешавад. мо низ яке аз мухлисони инҷо бударо аз сатҳу сифати доварӣ пурсон шудем ва ҷавоби мусбӣ гирифтем. دیدیم از این مسابقه نقد گذاشته دلاری هم ناز عادلانه هست اینجا یگان طرف کشی نیست همش سازه همین خیلی مسابقه بسیارتر شود با جوانا حرکت میکند که مشغله بسیارتر کند حاضر این بچه ها دیده استیم پرچمبرداری تاجیکستان میشود اینا چند تاشو دیدیم از این мухлисони зиёд аз гӯшаву канори кишвар баҳри ҳаводорӣ ва аз наздик тамошо кардани рақобатҳо ба ин толор омаданд ва он варзишгароне ки дар як толор бо ин паҳлавонон тамрин мекунанд барои мухлисӣ ҳузур пайдо карданд.
بله ما امروز اومدیم که برای مخلصی برای دستگیری کردن ورزشکاران کلوب خودمون یعنی از پروانه مکتب خودمون گوش میگیرم برای دستگیری آنها اومدیم. ما شاهد اون هستیم که در سال 2024 در جمهوری خودمون چمپیونات جهان بین کلانسالان اومد با گوشتینگیری شد که ما توانستیم 4 5 مدال طلا به دست آوریم. дар рӯзи аввал нерӯсанҷиҳо дар 8 вазн 3 вазн миёни мардон ва 5 вазн миёни бонувон сурат гирифт. аз ҳама зиёд шумораи гӯштингирон дар вазнҳои 60 ва 71 килограмм буд ки рақобатҳои бисёр шадидро мо низ шоҳид гаштем. аз сабаби зиёд будани нерӯсанҷиҳо мо бештар кӯшиш кардем ки он паҳлавононе ки то даври нимниҳоӣ роҳ ёфтанд бештар дар бораашон бигӯем. мусаллам аст ки гӯштингирон барои рохат гирифтан ба даври ниҳоӣ талоши зиёд ба харҷ доданд ва мо низ шоҳиди ин будем ки паҳлавонони мо то ба охир муборизаро идома мебахшиданд. дастаҳои мукаммал низ аз ҳама минтақаву вилоятҳои кишвар ба ин чорабинии муҳим ҷалб ва сафарбар гардиданд. امروز باعث افتخار است که در شهر دوشنبه مسابقه جمهوری گوشتنگ ملی شده ایستاده است. پهلوان‌های ولایت سوق برای این مسابقه خیلی آمادگی خوب دیدن و برای این مسابقه اومدن خیلی مشق و تمرین‌های خیلی خوب کرده آمدن و امروز باعث افتخار و خرسندی است که یکی از پهلوان‌های سوقی در نیمه‌نهایی قرار دارد. ولی محمد دلمرادزاده یکی از پهلوان‌های سوقی در اینجا خیلی خوب اشتراک نمود و در نیمه‌نهایی قرار دارد و باور داریم که با مدال طلا به ولایت سوق برمیگردد. دسته ما در ولایت سوق اساساً 3 ناحیه تشکیل می‌کند. ناحیه خصوصاً جبار رسولوف که اکثریت پهلوانایی که در اینجا اشتراک دارند همه پهلوان‌ها از ناحیه جبار رسولوف، از ناحیه مسجد و اینچنین از شهر خوجند هم پهلوان‌ها در این مسابقه اشتراک دارند و زیاده از 17 نفر پهلوان‌ها در این مسابقه جمهوری از ولایت سوق اشتراک دارند. баъди анҷоми даври муқаддамотӣ кушодашавии мусобиқа баргузор гардид. дар маросими кушодашавӣ муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шокирзода муҳаммадтолиб ва дигар намояндагони масъулони федератсияи гӯштингирӣ иштирок доштанд. зимни суханронии хеш аз ҷаҳонӣ гаштани гӯштингирӣ ва аз дастгириву саҳми гузоштаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ёдоварӣ карданд. дар охир бошад мусобиқаро расман кушода эълон намуданд ва суруди миллӣ танинандоз гардид. ҳамин тавр мо дар идома рақобатҳои даври нимниҳоӣ ва ниҳоиро тамошо кардем. мусаллам аст ки ҳар як варзишгаре ки то ба ин марҳила меояд ба таври тасодуфӣ роҳ пайдо накардааст. ҳама он талошу заҳматҳо ва таҷрибаи андохтаи шабонарӯзӣ дар якҷоягӣ барои онҳо кӯмак кард то ин ки ба ин зинаҳо роҳашонро ҳамвор кунанд. тибқи тартиб он гӯштингироне ки дар даври нимниҳоӣ ноком мешаванд мустақиман нишонҳои биринҷиро соҳиб мегарданд. аввалин рақобат дар даври нимниҳоӣ дар вазни зери 71 килограмм буд ки ин рақобат миёни муҳаммадисо раҷабов ва саидаҳтам алимардонов буд ки бисёр пуршиддат ва ҷолиб пушти сар шуд. ҳарчанд мо дар ин нерӯсанҷӣ имтиёзи ҳалолро надидем, аммо муҳаммадисо бо 5 имтиёзи бадан дар ин сабқат дастболо гардид ва ҳамин тавр саидаҳтам алимардонов мавқеи сеюмро соҳиб гардид. ҳарчанд мусоҳиба гирифтан аз варзишгароне ки то ба ин марҳила меоянду дучори нокомӣ мешаванд сахт аст, аммо мо кӯшиш кардем то ин ки бо онҳо суҳбат кунем ва худашон сабаби бохташонро бигӯянд. дар ин мусобиқа ба тайёриҳои хеле хуб омадаем ва ба 3 ҳарифи худ дастболо гаштам ва дар воқеаи ниманиҳоӣ аз рақиби худ муҳаммадисо шикаст хӯрдам ва роҳафтодаам нестам, чунки кӯшишҳои он зиёдтар буд, машқҳои он зиёдтар аст. мо машқҳои худро дар клуби варзиши раҷаб ризқиддин дучанд зиёд карда дар мусобиқаҳои дигар низ ҳаракат мекунем ки парчами азизи давлати худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем.
рақобати ҷолиби дигар дар вазни 60 килограмм бо иштироки намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Муҳаммадхоҷазода Искандар ва намояндаи дастаи Хатлон-2 Амрухонзода Ҷурахон сурат гирифт. ҳарчанд ки дар ибтидо аввалин шуда Ҷурахон дар ин сабқат имтиёзи паҳлӯро соҳиб шуд, аммо натавонист ки то ба охир ин пешсафии худро нигоҳ дорад. баъди сипарӣ гаштани 1 дақиқаву 15 сония Искандар бо як партофти зебои ҳалол роҳи худро ба даври баъдӣ ҳамвор кард. дар охир бошад Амрухонзода Ҷурахон сабаби бохти худро чунин шарҳ дод. дар ин мусобиқа бо 4 ҳарифи худ ғолиб омадам ва ин хатогии ман буд ки дар рақобати ниманиҳоӣ бохтам. миннатдории худамро ба мураббиям Абдулло Саидхоҷаев мерасонам ки дар ин мусобиқа маро тайёр кард ва ман дар ин мусобиқа ҷои сеюмро ишғол кардам. дар вазни то 65 килограмм миёни мардон муддаии асосӣ барои унвонии қаҳрамонӣ ин Ёсин Бобокалонов ба ҳисоб мерафт. барои ба финал роҳ пайдо кардан мебоист ӯ Сарвар Абдушукуровро аз садди роҳаш дур мекард. садди роҳи Ёсин ин маротиба рақиби бисёр қавӣ ва таҷрибадида баромад, аммо тавонист ки ӯ бо як имтиёзи бадан дар ин нерӯсанҷӣ пирӯз биёяду роҳи худро ба даври ниҳоӣ ҳамвор созад. ҷуфти дигаре ки дар вазни то 65 килограмм барои роҳ пайдо кардан ба даври финалӣ муборизаи шадид бурданд, ин нерӯсанҷӣ миёни намояндаҳои Душанбе ва Хатлон буд. Муслимбек Каримов дар ибтидои рақобат аз лиҳози техникӣ ва физикӣ маълум мекард ки назар ба ҳариф бартарӣ дорад. ҳамин буд ки аллакай баъди 2 дақиқа аввалин имтиёзи баданро аз ин партофт соҳиб шуд. дар идома бошад боз як бадани дигарро низ ба даст овард ва бо ҳамин тартиб роҳи худро ба финал ҳамвор кард. дар даври ниҳоӣ Ёсин Бобокалонов Муслимбек Каримовро интизор буд. дар вазни зери 71 килограмм миёни мардон бошад ҷуфти аввалин даври нимниҳоӣ бо иштироки Али Боқиёв ва Дилшод Мисоқов доир шуд ки ҳарду варзанда барои роҳ пайдо кардан ба финал буданд. албатта мусаллам аст ки нафарони арзанда ва заҳматдида ба финал роҳ меёбанд. аз аввал бартарӣ ва талошҳои пайвастаи Дилшод назаррас буд ва тавонист ки аввалин имтиёзи баданро дар ин рақобат соҳиб шавад. ҳарчанд ки ҳарду то ба охир муборизаи хубу тамошобоб бурданд, аммо 15 сония мондан то анҷоми вақти асосӣ Дилшод Мисоқов баъди як зидди ҳамла партофти ҷаззоби ҳалолро анҷом дод ва роҳашро ба финал боз намуд. иродаи бузург доштан дар кор аст. ба ҳамин тавр Дилшод Мисоқов дастболо мешавад, Али Боқиёв бошад мақоми сеюмро ишғол мекунад. дар ҳамин вазн бошад ҷуфти дигарро Муҳаммадисо Раҷабов ва Муҳаммадисо Одиназода ташкил медоданд. албатта барои ба финал роҳ пайдо кардан Муҳаммадисо Раҷабов имконияти бештар дошт, чунки ӯ аз лиҳози таҷриба ва малакаву маҳорат аз ҳарифи худ бартарӣ дошт. ҳамин буд ки тавонист бо як имтиёзи паҳлӯ ва як бадан ба финал равад. дар даври ниҳоӣ Муҳаммадисоро паҳлавони қавӣ ва таҷрибанок Дилшод Мисоқов интизор буд. дар вазни 52 килограмм миёни бонувон бошад Аҳлия Муминова дар даври нимниҳоӣ бо Шарофат Атоева рӯи гилем баромаданд. албатта барои Аҳлияи бо таҷриба ва муддаии асосӣ ин вазн мушкил набуд ки ин ҳарифи худро бо имтиёзи ҳалол шикаст бидиҳад. дар вазни то 70 килограмм миёни бонувон барои роҳ пайдо кардан ба финал Шаҳида Қаландарова бо Моҳира Сафарова ба рақобат пардохтанд. албатта аз аввал маълум буд ки ин рақиб барои Шаҳида Қаландарова на чандон ҳарифи арзанда аст. ҳамин бартарӣ буд ки ин паҳлавон духтар бо як партофти ҳалол аввалин нафаре дар ин вазн шуд ки ба финал рафт. баъди он ки Шаҳида ба даври ниҳоӣ рафт, аз ҷуфти Ҷонона Назарова ва Фазилат Гулбоева яке рақиби финалии ӯ ба ҳисоб мерафт.
дар сурати ғалабаи ҷонона Назарова дар муқобили Фазилат Гулбоева мо дигар бора ба ҳам омадани ин ду паҳлавон духтарони соҳибномро медидем ва ин финали соли гузаштаро такроран ба ёдамон меовард. Билохира чунин ҳам шуд ва ҷонона Назарова ба ин ҳарифаш зафар ёфту ба финал рафт, ки он ҷо Шаҳида Қаландарова интизори ӯ буд. баъди анҷоми ҳамаи рақобатҳои нимниҳоӣ моро сабқатҳо дар 3 вазни мардон ва 5 вазни занон интизор буд. аввалин рақобати финалӣ дар вазни то 60 килограмм миёни мардон баргузор шуд, ки ин ҷо мо ду рақиби арзанда ва сазоворро шоҳид гардидем. Сомон Аламов ва Искандар Муҳаммадхоҷазода барои медали заррин ва унвони чемпионии Тоҷикистон дар соли 2025 нерӯсанҷӣ намуданд. Албатта ин рақобат аз чанд ҷиҳат муҳим буд, чунки ба ҳамин наздикӣ Сомон дар чемпионати Тоҷикистон оид ба кураш аз Искандар шикаст хӯрда буд. факти дигар ин буд, ки дар соли 2024 дар ҳамин вазн Сомон чемпион шуда буд. яъне дар сурати пирӯзии Сомон метавонист, ки дубора аз чемпионии худ дифоъ кунад. дар лаҳзаҳои охири дақиқаи аввали нерӯсанҷӣ аввалин имтиёзи баданро Сомон Аламов аз як ҳалуки даруна ба даст овард. тавонист, ки то ба охир ин имтиёзи худро нигоҳ дорад ва ҳамин имтиёз тақдири чемпиониро зери вазни 60 килограмм дар соли 2025 ҳаллу фасл кард. ман дар ин мусобиқа дар вазни 60 кило сазовори ҷои аввал гаштам. хело меҳнат кардем, дар ин мусобиқа тайёрии ҷиддӣ дидем. дар ин мусобиқа бори дуюм мешавад, ки ман сазовори медали тилло гирифтам. дар финали вазни 65 килограмм миёни мардон бошад, Ёсин Бобокалонов дар муқобили Муслимбек Каримов қарор гирифт ва ҳарду як сабқати ҷолибро ба намоиш гузоштанд. албатта ҳарду сазоворона нерӯсанҷӣ карданд ва аввалин шуда имтиёзи баданро Ёсин ба даст овард. дар идома бошад Муслимбек тавонист, ки аз худ маҳорати хуб нишон диҳад ва аз рӯи имтиёзҳо баробар бо ин ҳарифаш қарор гирад. албатта бояд яке аз ин ҷуфт дар ин рақобат пирӯз мешуд ва дар лаҳзаҳои охири вақти асосӣ Ёсин Бобокалонов бо як партофти самарабахш тавонист, ки имтиёзи дуюми баданро соҳиб шавад ва чемпиони мутлақи вазни 65 килограмм дар чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ гардад. имрӯз дар вазни 65 килограмм рақобати худро идома додам ва дар инҷо ман ба 5 ҳарафи худ ғолиб шуда сазовори ҷои аввал шудам ва мо барои ин мусобиқа хеле тайёриҳои хуб дида будем. дар замон 10 рӯз машқҳои дастаҷамона гузаронида будем барои ин мусобиқа ва ман дар онда нақшаҳои хеле калон дорам ва мехоҳам парчами худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорам. финали вазни то 71 килограмм миёни мардон бошад, бо як шӯру шавқи зиёд идома ёфт. Дилшод Мисоқов ва Муҳаммадисо Раҷабов ду тан аз паҳлавононе, ки барои то ба ин марҳила роҳ пайдо карданд, ба монеаҳои зиёд рӯбарӯ гаштанд. чӣ тавре, ки болотар ишора карда будем, дар ин вазн шумораи паҳлавонон ва ҳам муддаиён зиёд буданд. ҳамин омил боис гашт, ки мо низ шоҳиди як сабқати ҷолиб шавем. аввалин имтиёзро бошад аз як амалкарди самаровар Дилшод Мисоқов ба даст овард. дар идома бошад Муҳаммадисо тавонист, ки аз як ҳалоки даруна иштибоҳи худро ҷуброн кунад ва баробариро дар ин нерӯсанҷӣ ба бор биёрад. аз лиҳози имтиёзҳо ҳарду якбаданиро соҳиб буданд ва аз ин рӯ ҳарду мехостанд, ки дар вақти асосӣ бартариро соҳиб гардида бошанд. фаъолӣ ва фишорҳои пайдарпайи Дилшод самар овард ва аз ин имконияти амалкард тавонист, ки ба пеш барояд. ҳарчанд дар идома Муҳаммад Исо ба рақиби худ фишори зиёд овард, аммо ин ҳама бенатиҷа буд. ҳамин тавр нишони зарринро Дилшод Мисоқов ба гардан овехт. пеш аз мусобиқа чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон хеле тамринҳои бисёр кардам ва гӯштингҳо хеле ҷадид идома ёфт. дар рақиби аввали худро ҳалол ғолиб кардам ва имрӯз дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ман 5 ҳарифи худро мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам.
баъди анҷоми даврҳои ниҳоӣ дар 3 вазни мардон сабқатҳои финалӣ дар 5 вазни бонувон ҷараён гирифт. аввалин нерӯсанҷии бонувон дар вазни то 52 килограмм бо иштироки Аҳлия Муминова ва Яздуна Содиқова баргузор шуд. албатта таҷриба ва малакаи Аҳлия назар ба ин ҳарифаш хело фарқкунанда буд ва дар ниҳоят Аҳлия ҳамдастаи худро аз як ҳалоки даруна бо имтиёзи ҳалол шикаст дод. ҳамин тавр Аҳлия унвони чемпиониро дар ин сол ба даст овард. тоҷикистон дар вазни 52 килограмм ҳарифи ӯ бошад Яздона Содиқова ба гирифтани нишони дар мусобиқаи ҷумҳурии Тоҷикистон чемпионат оид ба гӯштингирӣ ки баргузор гардид байни калонсолон тавонистам ки ҷои аввалро намоён гардам ва ман ба 3 ҳарифи худ дастболо гардидам ва миннатдории худро ба Федератсияи гӯштини миллӣ мерасонам ки ва мо чунин мусобиқаҳоро пешкаш менамояд ва мо омада метавонем ки ва мусобиқаҳо гӯштин гирем ва маҳорати худро бисанҷем. дар оянда кӯшиш мекунем ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ тавонем парчами азизи хешро баланд бардорем. дар вазни то 57 килограмм бошад Русафзун Бекназарова ва Фотима Исамбоева ба рақобат пардохтанд. ду тан аз паҳлавононе ки намояндаи дастаи хатлон як буданд. дар ин сабқат мо шоҳиди 3 партофти имтиёзовар гардидем. Фотима тавонист ки бо 2 имтиёзи бадан дар ин сабқат пирӯз шавад. ман тӯли 6 сол шуд машқ тамрин мекунам дар гӯштинги миллӣ ҷудо. ман аз риштаи ҷудо чемпиони Тоҷикистон гаштам. ман мехоҳам дар гӯштинги миллӣ ҳам чемпион гардам. ман дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намоям. хуб ҳамин тавр ду нафаре рақобате ки бисёриҳо мунтазираш буданд, ин нерӯсанҷӣ миёни Шаҳида Қаландарова ва Ҷонона Назарова буд. албатта ин сабқат низ барои ҳарду муҳим буд, чунки дар сурати пирӯзии Ҷонона унвони чемпионии худро дифоъ мекард. Шаҳида бошад соли гузашта дар ин мусобиқа аз ин ҳарифаш дар финал дучори нокомӣ шуда буд. ҳарду паҳлавон то ба охири вақти асосӣ муборизаи шадид бурданд, аммо ин вақт кифоягӣ накард то ин ки яке пирӯз шавад. баъдан 2 дақиқа ба ин нерӯсанҷӣ илова карда шуд. билохира камфаъолӣ ва дифои зиёди Шаҳида боис гашт ки довар ӯро танбеҳ диҳад ва ҳамин тавр Ҷонона бори дуюм унвони чемпионии худро дифоъ кард. ва ҳамин тавр боз дар инҷо Ҷонона Назарова пирӯзиро тӯли 8 сол мешавад ки дар ин риштаи намуди гӯштинг машқу тамрин мекунам. пеш аз ин мусобиқа мо тайёрии хуб дида будем бо устодамон ва мехоҳем ки дар мусобиқаҳои оянда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ву дар байни дигар давлатҳо парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. рақобати финалӣ ман бо Шоҳида Қаландарова буд ки ӯ ҳам хеле пуртаҷриба мебошад ва ӯ сину солаш аз ман калонтар мебошад ва аз ман зиёдтар машқу тамрин кардааст ва хеле ба ман мушкил буд, аммо ман ғалаба кардам. ҳамакнун ҷоизадорон ва он нафарони арзандаи кишвар моро дар чемпионати Осиё ки дар шаҳри Риёзи Арабистони Саудӣ дар назар аст, намояндагӣ хоҳад кард. барои паҳлавонони худ барору музаффарият мехоҳем.